Дача-Варзоб шуморо ба истироҳати бофароғати оилавӣ даъват мекунад. Фасли гармо, айёми истироҳат ва дамгирист. Агар мехоҳед ин фаслро гуворою, хотирмон ва бофароғат гузаронед, пас ба истироҳатгоҳи наву замонавии Дача-Варзоб ташриф оред. Истироҳатгоҳи мазкур дар 25 километрии шаҳри Душанбе дар оғӯши кӯҳҳои осмонбӯси дараи афсонавии Варзоб воқеъ гашта, аз роҳи калон ҳамагӣ 3 километр дарунтар ҷойгир шудааст. Дача-Варзоб махсус барои истироҳати оилавӣ бунёд ёфтааст. Шумо метавонед дар дилхоҳ рӯзу соат бо аҳли оила, падару модар, зану фарзандон, хоҳару бародарон, ҳамкорон ва дӯстонатон ба ин истироҳатгоҳи замонавӣ омада, дар соҳили дарёи шӯхи Варзоб дар оғӯши табиати афсонкор табдил истироҳат ва фароғат намоед. Истироҳатгоҳ дорои ҳуҷраҳои замонавӣ, бассейнҳои обашонсофу зилоли алоҳида барои калонсолон ва кӯдакон буда, мизоҷон метавонанд бо аҳли оилаашон бе ягон хавфу хатар овозӣ кунанд. ба шахсоне ки маҳорати ошпазӣ доранд, имконият дода мешавад ки хӯрокҳои писандидаашонро дар ин истироҳатгоҳ бо дасти худ омода намуда, наздиконашонро зиёфат диҳанд. Дача-Варзоб ба шумо истироҳати хотирмонро кафолат медиҳад. телефонҳо барои тамос 870 81 22 22. Дача-Варзоб, афсонаи зиндаи табиат барои шумо ва аҳли оилаатон.